паспорти Россия агеран Россияда хизмат мебаранд, дигар ҳозирашда хат буда мешида барои аннулировать кардан ягон информация нест. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи нава пешкаши шумо карда, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Хоб дар ҳамиҷа қайд карда мегзарем, фаромӯш накунем ки дар канал бозии хурд рафтеса ки 100 дона билет дора ва нафарҳое ки мехоҳем чипта харидорӣ кунем, нархаш 250 рублай. Номерое ки рӯи экран меброяд, дар ватсапаш бинависонед, бидроен охирон рӯзи билетфурӯшӣ. Ба фикрам имрӯз буд мешавад. Хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Хеле ки чанд пеш мо видео карда будем ва гуфтем ки дар Федератсияи Русия мушкилотҳои таҳсили фарзандони шаҳрвандони Осиёи марказира, аз ҷумла фарзандони шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона мушкилотошона баррасӣ мекунанд ва гуфта мешавад ки дар Москва мушкилоти таҳсили фарзандони муҳоҷирони тоҷик баррасӣ карда шуд. Дар доираи беш аз 200 созишнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия дар соҳаи маориф ҳамкорӣ бароҳ монда шудааст. Дар ин нишасти ҳаштуми вазирони маорифи кишварҳои узви созмони ҳамкориҳо масоили таълими фарзандони муҳоҷирони кории Тоҷикистон дар муассисаҳои таълимии Русия баррасӣ карда шуд. Ин масъала дар мулоқот вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Саидзода ва вазири маорифи Федератсияи Русия Сергей матраҳ шудааст. Яъне ҳар як муҳоҷири тоҷике ки дар Федератсияи Русия фарзандошон таҳсил мекунанд, барои ягон мушкилӣ доштаншон аз ҷониби вазорати маорифи Русия гуфтанд ки роҳи ҳал пешкаш карда мешавад ва боз инчунин аз ҷониби вазири маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон барои мактабҳое ки русияст дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад пешниҳодҳои нав гузошта шуд. гуфта мешавад ки масъалаҳои ҳамкориҳои Тоҷикистону Русия дар соҳаи маориф аз ҷумла шароити таҳсили донишҷӯёни тоҷик дар донишгоҳҳои Федератсияи Русияро баррасӣ карданд. Хоб тамошобинони азизу гироми қадр, и як информатсияе буд ки тақрибан 3-4 моҳ пешниҳод шудагӣ буд ки фарзандони муҳоҷироне ки дар Русия мақсад таҳсил мекунанд, агар ки ба мушкилиҳо дучор шаванд, роҳи мушкилиҳо дарёфт карда шавад ва имрӯз гуфта мешавад ки ҳама намуди мушкилиҳои нафарҳое ки дар мактабҳои Русия таҳсил мекунанд баррасӣ карда мешавад, яъне ки роҳи ҳалша меёбанд. Хоб акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Дар ҳамин ҷа як чиза ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам, агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан аз Россия запрет дорен ё ки не, дар рақамҳои рӯи экран ватсап да бинависонед, проверкаи запретҳо мекунам. Як кас нависонда: ассалому алайкум додарҷон, як савол дорам, илтимос ҷавоб тиҳед. Дар паспорт печати фалшивӣ бисёр бошад. Агар регистратсияи оригинал аэропортда ягон проблема мешавад ё ки возвращение гирем рафтанда? Раҳмат. Дар ҳолате ки паспорти шумо печати фалшивӣ дорад, ин печати фалшивӣ доштан маънош ҳамае ки ғайриқонунӣ ворид шидан ба қаламрави Русия ва тибқи қонунгузории Русия бошад, нафарҳое ки ғайриқонунӣ марза убур мекунанд, мақсад нисбатшон метавонанд ки парвандаи ҷиноӣ оғоз кунанд ва дар ҳолате ки гузаштанда агар огоҳ шаванд дар система ки печати фалшивӣ доред, дар ин ҳолат мақсад метавонанд ки шуморо запрет бикунанд. Як кас нависонда: ака ҳамин штрафи контролёра на спори рафтанда хона проблема мешавад ё ин ки не? Дар ҳолате ки дар Русия шуморо административни штраф мекунанд ва шумо штрафа ки пардохт накунед, тӯли чанд вақт мегзара, ҳамун пардохт накардани штраф метавонад ки сабаб шавад шуморо запрет бимонанд. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, агар барои регистратсия ё патент штраф кунанд, и ба судимас дохил мешавад ё не? Аллакай бори дуюм аст ки бародари азиз, ман ба ҳамин саволи шумо ҷавоб додастам. аз сабабе ки бисёри шумо бо диққат гӯш намекунед, то охирша тамошо мекунед, баъд саволҳоро повторно нависондан мегиред. хоҳиш мекунам ки видеоро бо диққат гӯш кунед. дар ҳолате ки шуморо мисол барои регистратсияи фалшивӣ штраф мекунанд бо тариқи ҳалномаи суд, и административни штраф ба ҳисоб меравад, яъне ки маъмурие уголовни намешавад. як кас нависонда: салом ака, як бор аниқ кунед ки бачаҳое ки дар Тоҷикистон хизмат кардаганд, паспорти Россия агеран Россияда хизмат мебаранд?
агар кардаги бошанд ё ки двойное гражданство бигиранд баъд мисол бихоҳанд хизмат кардан, хоб гӯш кунед ки ихе мебошад. вақте шумо душаҳрвандӣ доред ё ки вақте ки хизмат кардагина паспорти российский мегирен, аллакай дар Россия хизмат намекунед. агар душаҳрвандиам дошта бошен, дар куҷое ки шумо постоянно регистратсия дошта бошен, дар онҷо хизмат мекунед. як кас нависондаи салом алейкум, яка писаро хизмат даъват мекунанд ё ин ки не. нафарҳое ки як фарзанд мебошанд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. хоб тамошобинони азизу гиромиқадр, имрӯза видеоро ҷамъбаст мекунем. то навбарҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.